15 августи соли 2026 дар бораи муовини раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Иброҳимзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Иброҳимзода Муҳаббат Мирзовалӣ муовини раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. мавзӯи дигар имрӯз дар қасри теннис ва маҷмаи варзишии оби шаҳри Душанбе дуюмин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ бо иштироки раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ расман оғоз гардид. Дар ин мусобиқа 200 варзишгар аз 70 кишвари ҷаҳон иштирок доранд. Дар рӯзи аввали чемпионат варзишгарон аз рӯи 4 вазн байни ҳам нерӯ санҷида барои ба даст овардани ҷойҳои ифтихорӣ мубориза бурданд. ҳамин тавр дар рӯзи аввали чемпионати ҷаҳон намояндагони Тоҷикистон дар маҷмӯъ соҳиби 6 нишон аз ҷумла 3 тилло гардиданд. дар пойтахти дилорои Тоҷикистон шаҳри Душанбе дуюмин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ қабл аз шурӯи сабқатҳои ниҳоӣ рӯзи аввали мусобиқа дар қасри теннис ва маҷмӯъаи варзишҳои обӣ маросими тантанавию бо шукӯҳи ифтитоҳи расмии дуюмин чемпионати ҷаҳони гӯштингирӣ баргузор шуд. дар маросими ифтитоҳ раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ, роҳбарияти Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон, Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ, Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон, намояндагони созмонҳои байналмилалии варзиш ва дигар меҳмонони хориҷӣ иштирок намуданд. муҳтарам Рустам Эмомалӣ зимни суханронӣ иброз доштанд ки иштироки густурдаи варзишгарони кишварҳои гуногун аз эътирофи байналмилалӣ пайдо кардани гӯштингирӣ ва тавсеа ёфтани ҷуғрофияи он шаҳодат медиҳад. имсол теъдоди кишварҳои иштирокчии чемпионат ба зиёда аз 70 расида беш аз пеш меафзояд. инчунин қайд гардид ки аз ҷониби раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ ба як қатор аз мактабҳои варзишии ҷумҳурӣ 25 татами ва беш аз 3000 яктакҳои гӯштингирӣ тақдим карда шуданд. баъдан парчамҳои кишварҳои иштирокчӣ бо тантана ба майдон ворид карда шуданд. ҳамзамон барномаи рангини фарҳангию фароғатӣ ки таҷассумгари фарҳанги бою ғанӣ, расму оин ва ҳунарҳои миллии тоҷикон буд, пешкаши ҳозирин гардид. сари паҳлавонӣ ки гӯштин бувад. дар рӯзи аввали рақобатҳои дуюмин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ варзишгарон дар 4 вазн ҳунарнамоӣ карданд. дар вазнҳои то 65, 71 ва 78 килограмм миёни мардон ва то 57 килограмм миёни бонувон Тоҷикистонро дар вазни то 65 кило Ёсин Бобокалонов, Муҳаммад Салимов ва Мустафои Абдулфайз намояндагӣ карданд. дар вазни то 71 кило бошад Муҳаммад Исо Раҷабов, Умар Шеров ва Абдуллои Ориф ба майдон баромаданд. дар вазни то 78 кило Муҳаммад Шариф Наҷмиддинов, Қоим Шукронов ва Мирзо Ҷамил Рамазонов, миёни бонувон дар вазни то 57 кило Шоида Қаландарова, Ҷонона Назарова ва Фотима Исанбоева шарафи Тоҷикистонро ҳимоя карданд. дар натиҷаи рақобатҳои марҳилаи муқаддамотӣ беҳтарин паҳлавонон ба даври ниҳоии дуюмин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ роҳ ёфтанд. дар рақобати ниҳоӣ вазни то 65 килограмм паҳлавони ҷавони тоҷик Муҳаммад Салимов бо намояндаи Федератсияи Русия Султан Пилиев хӯозмоӣ кард. дар ин нерӯсанҷии сахту сангин Муҳаммад Салимов бо имтиёзи бадан бар ҳарифаш пирӯз шуда унвони қаҳрамонии ҷаҳонро ба даст овард. Султон Пилиев соҳиби нишони нуқра гардид. خیلی خوشحال است محمد زیرا تلاش زحمت کوشش‌هایش امروز ثمر آوردند و همه این کف‌کوبی‌ها Ёсин Бобокалонов аз Тоҷикистон ва Марам Неъматуллоев аз Қазоқистон бо нишонҳои биринҷӣ сарфароз шуданд. медалҳоро ба ғолибону ҷоизадорон раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон
раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва қаҳрамони бозиҳои тобистонаи Олимпии Рио 2016 Дилшод Назаров тақдим намуданд. Ҳамчунин ба Муҳаммад Салимов ҳамчун ғолиби мусобиқа камарбанди қаҳрамонӣ супурда шуд. Дар баробари медалҳо ғолибону ҷоизадорон бо мукофотпулӣ қадрдонӣ гардиданд. Барандаи нишонҳои биринҷӣ $5000, соҳиби нишони нуқра $10000, соҳиби нишони нуқра $10000 ва қаҳрамони мусобиқа $20000 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дарёфт карданд. دست آوردن عکس خاطره‌ای با مهمانان گرفته می شود. این هم البته مرام نعمت الله دو نفری که نشانهای برنجی را گرفتند. дар вазни то 71 кило финали тоҷикӣ баргузор шуд. ду гӯштингири соҳибноми тоҷик Умар Шеров ва Абдулло Ёриф ба майдони рақобат баромаданд. нерӯсанҷии онҳо ба яке аз вохӯриҳои ҷолибу дидании мусобиқа табдил ёфт, зеро ҳар ду паҳлавон аз ҳунару маҳорати якдигар хуб огоҳ буданд. варзишгарон баробар ҳунар намоӣ карданд, аммо пас аз он ки Умар Шеров танбеҳ гирифт, Абдулло Ёриф мақоми аввалро соҳиб шуд. Умар Шеров бошад дар зинаи дуюм қарор гирифт. Муҳаммад Исо Раҷабов аз Тоҷикистон ва Суҳроб Рахшон аз Эрон соҳиби ҷойҳои сеюми вазни то 71 кило гардиданд. ва дар вазни 71 килограмм унвони қаҳрамониро ба даст овард. ин Абдуллои Ориф аст. Абдуллои Ориф дар баробари албатта медал, дар баробари албатта сипоснома ё ифтихорнома, хуб, нафаре ки зинаи дуюмро ишғол кард $10,000 ва нафароне ки мақомҳои аввалро ишғол карданд $20,000 амрикоӣ. خب اکنون فرصت عکسبرداری با غالبان فدراسیای بین‌المللی گوشتینگیری را дар финали вазни то 78 кило Муҳаммад Шариф Наҷмиддинов, яке аз чеҳраҳои муваффақи гӯштини кишвар, бо ҳамтои хеш Хоим Шукронов, ки таҳти парчами Федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ ҳунарнамоӣ дошт, рақобат кард. Хоим Шукронов рақобатро бисёр хуб оғоз кард. ӯ дар сонияҳои аввал пас аз як ҳамлаи бобарор соҳиби имтиёзи бадан шуд. дере нагузашта Муҳаммад Шариф Наҷмиддинов низ дар як кӯшиши бобарор соҳиби имтиёзи бадан гардид. як дақиқа мондан то анҷоми сабқат варзишгари тоҷик соҳиби ду имтиёзи паҳлӯ гардид ва дар ин сабқат зафар ёфт. бо ҳамин тартиб Муҳаммад Шариф Наҷмиддинов соҳиби нишони зарин гардид. Хоим Шукронов барандаи нишони нуқра шуд. медалҳои биринҷиро Даниэл Зоубко аз Фаронса ва Забиуллоҳ Эҳсонӣ аз Афғонистон моли хеш карданд. Муҳаммад Шариф Наҷмиддинов, паҳлавони номошнои кишвар, соҳиби медали тилло, унвони қаҳрамониро дар дуюмин чемпионати ҷаҳони гӯштингирӣ ба даст овард ва ҳамзамон ҳамин камарбанди қаҳрамонӣ ҳам барои ӯ ҳадия карда мешавад. воқеан арзанда аст ва ҳама васфу دوستان ارجمند یادآور می‌شویم که تا این دم من سوربان میسایف و جمعی هم بسیار دیدنی خواهد بود وابسته به تجربه. дар вохӯрии ниҳои вазни то 57 кило миёни бонувон Юлия Казарин аз Федератсияи Русия ва намояндаи Олмон дар ҷа ба майдони рақобат баромаданд. нерӯсанҷии онҳо бештар аз 2 дақиқа идома кард. Юлия Казарина ҳарифашро ба тахтапӯш партофта имтиёзи ҳалол ба даст овард ва қаҳрамони дуюмин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ шуд. варзишгари олмонӣ нишони нуқра гирифт. Ҳилола Ортиқова аз Ӯзбекистон ва Хуан Ю аз Чин бо нишонҳои биринҷӣ сарфароз гардиданд.
бо ҳамин тартиб дар рӯзи аввали дуюмин чемпионати ҷаҳон паҳлавонони кишвари мо соҳиби 6 медал, 3 тилло, 1 нуқра ва 2 биринҷӣ гардиданд. дар рӯзи дуюми чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ паҳлавонон дар 5 вазн, 3 вазн миёни мардон ва 2 вазн миёни бонувон ба майдон мебароянд. که در وزن تا 57 کیلوگرم бахшида ба 35-солагии истиқлолии давлатии ҷумҳурии тоҷикистон озмуни ҷумҳуриявӣ топ 35 шарики боэътимоди сол баргузор гардид ки дар он муовини якуми сарвазири мамлакат ҳоким холиқзода иштирок намуд. дар озмун соҳибкорон, ширкату корхонаҳои истеҳсолӣ, бонкҳо, ташкилоти қарзӣ, суғуртавӣ ва дигар ташкилоти хизматрасон иштирок намуда барои фаъолияти босамар, сифати хизматрасонӣ, масъулияти баланд ва эътимоди қавии шарикӣ аз ҷониби ташкилкунандагон қадрдонӣ шуданд. озмун бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва палатаи савдо ва саноати мамлакат бо ҳамшарикии ташкилоти байналмилалии маркази рушди зеҳнӣ баргузор карда шуд. дар озмун соҳибкорон, ширкату корхонаҳои истеҳсолӣ, бонкҳо, ташкилоти қарзӣ, суғуртавӣ ва дигар ташкилоти хизматрасон иштирок намуда барои фаъолияти босамар, сифати хизматрасонӣ, масъулияти баланд ва эътимоди қавии шарикӣ аз ҷониби ташкилкунандагон қадрдонӣ шуданд. باید قید نمود که برای برگزار نمودن این چهاربینی از جانب پالاتای سودا و صنعت جمهوری تاجیکستان فهرست شریکان با اعتماد تأسیس داده شد که در آنجا پس از سنجش حجت‌های داوطلبان و عریضه سپردگان فهرست شریکان با اعتماد تأسیس داده شد. مقصد از تأسیس این فهرست در آن میباشد که شریکان خارجی میتوانند توسط این فهرست در شرکت‌های وطنی ما رو همچون شریک به خود قبول کنند. мақсади озмун муайян намудани ширкату корхонаҳои боэътимоди ватанӣ, мусоидат ба рушди бахши хусусӣ, тақвият бахшидани муносибатҳои тиҷоратӣ ва шарикии соҳибкорони ватанӣ, аъзои палата, ҷалби сармоягузорон ва шарикони хориҷӣ барои ҳамкорӣ бо соҳибкорони боэътимоди Тоҷикистон арзёбӣ гардид. баргузории чунин озмунҳо бошад барои мо соҳибкорон имкон фароҳам меорад ки дар кори худ содиқ бошем ва ҳарчи зиёдтар ба истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ ҳавасманд шавем. сипос ба ҳукумати шаҳр барои дастгирии мо соҳибкорон. дар воқеъ баргузории чунин озмунҳо барои ҳавасманд намудани соҳибкорони ватанӣ ва беҳтар кардани сатҳу сифати маҳсулот ва хизматрасониҳо тавассути рақобати солим, муайян намудани ширкату корхонаҳои муваффақтарину боэътимод ва баландбардоштани нуфузу эътибори соҳибкорони ватанӣ дар байни доираҳои соҳибкории мамлакатҳои хориҷӣ саҳми арзанда мегузорад. баргузории озмуни ҷумҳуриявӣ топ 35 шарики боэътимоди сол дар арафаи 35-умин солгарди истиқлолияти давлатӣ рамзӣ гардид ва бо пешниҳоди суруду таронаҳои ватандӯстона ва васфи тоҷикистони соҳиби истиқлол барои имсол дар фазои тантанавӣ ҷамъбаст шуд. наша ҷалобон боздошт ва маводи нашаовар мусодира карда шуд. хизмати содиқонаи ҳомиёни ватан ба таъмини суботу оромӣ ва ҳимояи хатти марзи давлатӣ заминагузорӣ мекунад. ин навбат низ аз ҷониби фарзандони шуҷои меҳан фаъолияти гурӯҳи наша ҷалобон ошкор гардида, нашаи ғаразноки онҳо пешгирӣ карда шуд. гузориши навбатӣ идомабахши ҳамин мавзӯъст. кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати ошкору пешгирӣ намудани қочоқи маводи мухаддир ва силоҳу муҳимоти ҷангӣ муқоимати беамонро ба роҳ мондааст ва сарҳади давлатиро ки яке аз рукунҳои асосӣ ва калидии давлатдории миллӣ ба ҳисоб меравад чун гавҳараки чашм ҳимоя менамоянд. ин дар ҳолест ки гурӯҳҳои муташаккили ҷинояткори фаромиллӣ бо истифода аз марзи тӯлонӣ бо афғонистон ба қочоқи маводи мухаддир даст зада, бо ин амалҳои ҷиноятияшон садҳо нафару гирифтори бемории нашамандӣ мегардонанд, наздикону пайвандонашонро бо бадбахтию хонавайронӣ рӯбарӯ месозанд. зимни чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯии кормандони кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар якҷоягӣ бо хизматчиёни ҳарбии раёсати қушунҳои сарҳадӣ дар вилояти хатлон дар ҳудуди деҳаи хирманҷои ҷамоати деҳоти Нуриддин Маҳмудови ноҳияи Шамсиддин Шоҳин убури ғайриқонунии сарҳад аз тарафи гурӯҳи чорнафараи қочоқбари мусаллаҳи афғон бо роҳбарии Оғомад Валади Қурбонмат соли таваллудаш 1984 аъзоёни гурӯҳ Назарулло Валади Холбой, Бозмаҳмад Валади Азизмаҳмад ва Иззатулло Валади Маҷид сокинони вулусволии хоҳони вилояти Бадахшони Афғонистон ошкор ва пешгирӣ гардид. ҳангоми кӯшиши боздошти
аъзоёни гурӯҳи нашаҷалоб онҳо ба амри кормандони амният ва сарҳадбонон ҷиҳати таслим шудан итоат накарда аз силоҳу лавозимоти ҷангӣ дар ихтиёрашон дошта тирк шуданд. Дар ҷавоб аз тарафи кормандони амният ва сарҳадбонон бо такя ба маҳорати касбӣ ва омодагии баланди ҳарбӣ ҷангӣ муқобилияти мусаллаҳона нишон дода шуд. қочоқбарони афғон ба ин муқоимат тоб наоварда бо истифода аз торикии шаб ба самти Афғонистон фирор намуданд. Дар натиҷаи аз назаргузаронии ҷои ҳодиса дар масофаи зиёда аз 500 метр дуртар аз соҳили дарёи Панҷ як адад автомати калашников бо 2 тирдон, 55 дона тирҳои қутрашон 762 мм, як адад қайиқи резинӣ ва 4 адад борхалтаи рангашон кабуд бо миқдори махсусан калон воситаи нашадор дар ҳаҷми 60 баста афён ва 40 баста ҳашиш дарёфт ва мусодира карда шуд. Инчунин дар рафти идомаи чорабинии мазкур бо гумони даст доштан дар қочоқ ва муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир 2 нафар шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон шарикони ҷиноятии қочоқбарони афғон Бойматов Азамҷон Абдурахмонович соли таваллудаш 1998 сокини маҳаллаи хати роҳи шаҳри Кӯлов ва Дониёров Насимҷон Сафаралиевич соли таваллудаш 1996 сокини маҳаллаи Борбади шаҳри Кӯлов боздошт карда шуданд. Аз рӯи нишондоди боздоштшудагон муайян гардид ки тибқи маслиҳати пешакӣ онҳо мақсад доштанд ки ин миқдори махсусан калони воситаи нашаддорро аз қочоқбарони афғон дастрас ва баъдан онро ба хориҷи кишвар интиқол диҳанд. бо шаҳрвандони ҷумҳурии Афғонистон Маҳмуд ва Назар маслиҳат пешакӣ кардем. воситаи нашадор, калони нашадор дастрас мекунем. дар миқдори 60 кило афён ва 40 кило ҳашиш бо рафиқам Дониёров Насим маслиҳат кардем. ба роҳ баромадем, ба ҷои муайяншуда ҳозир шудем ва гуфтем воситаи нашадорро дастрас мекунем. дар он ҷо Кумитаи давлатии амнияти миллӣ моро дастгир карданд. ҳамроҳи Бойматов Азамҷон бо маслиҳат пешакӣ аз шаҳрванд Афғонистон аз шаҳри Хоҳон бо номи Назар маводи мухаддирро гирифтанӣ будем. дар мавзеъи Хирманҷо ҳангоми маводи мухаддирҳоро гирифтан аз тарафи мақомотҳои қудратӣ дастгир шудем. тибқи хулосаи шуъбаи экспертизаи судӣ маводи дарёфтшуда 60 килограмм воситаи нашаддори навъи афён ва 40 килограмм навъи ҳашиш мебошад ки вазни умумиаш 100 килограммро ташкил медиҳад. вобаста ба ҳолати мазкур аз ҷониби раёсати тафтишоти Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастрасии муддаҳои 200 қисми 4 банди Д, 289 қисми 3, 335 қисми 2 ва 195 қисми 2 банди Б кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида тафтишоти пешакӣ идома дорад. собит гардидааст ки 1 грамм маводи мухаддир метавонад ба саломатии 10 нафар зарари ҷиддӣ расонад. пас агар миқдори 100 килограмм маводи нашавар аз гурӯҳи нашаҷалоб мусодира намешуд, он метавонист зиёда аз 1 миллион нафар сокинро мубталои нашамандӣ гардонида онҳоро ба бадбахтии якумра дучор намояд. аз ин рӯ ҳар як сокини ҷомеаро зарур аст ки дар роҳи пешгирии ҷинояткорӣ ва ҳифзи марзу бӯми кишвар саҳмгузор бошанд, зеро ҳифзи ватан вазифаи муқаддаси ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. сарҳади давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун сипари боэътимоди минтақа ва ҷаҳон бо маҳорати баланди касбии марзбонон шабонарӯзӣ муҳофизат карда мешавад ва ҳар қонуншикане ки онро рахна карданӣ мешаванд ҳатман ба сазои аъмолаш хоҳад расид. дар вазорати рушди иқтисод ва савдои ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаласаи тантанавӣ бахшида ба дастовардҳои бонувони ихтироъкории ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. дар он фаъолияти навоваронаи занону бонувон, саҳми онҳо дар рушди илм, техника ва истеҳсолот, инчунин аҳамияти дастгирӣ минбаъдаи иқтидорҳои зеҳнӣ ва ихтироъкорони онҳо мавриди баррасӣ қарор гирифт. дар вазорати рушди иқтисод ва савдои ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаласаи тантанавӣ бахшида ба дастовардҳои бонувони ихтироъкори кишвар баргузор гардид. чорабинии мазкур дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ба муносибати рӯзи ихтироъкорон ва навоварон баргузор шуд. зимни ҷаласаи тантанавӣ таъкид гардид ки бо ташаббус ва дастгириҳои ҳамешагии пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати рушди сармояи инсонӣ ва ташаккули иқтисоди ба дониши нигарондашуда, ихтироъкорӣ ва навоварӣ асосёфта тадбирҳои пайваста амалӣ мешаванд. дар ин замина баргузории озмунҳои ҷумҳуравӣ барои дарёфти истеъдодҳои нав ва дастгирии ихтироъкорону навоварон ба ҳукми анъана даромадааст. дар натиҷа солҳои охир шумори ихтироъкорон бахусус занону бонувони ихтироъкори тоҷик ба таври назаррас афзоиш ёфтааст.
یکی از نمونه‌های روشن این دستاوردها اشتراک بانوان اختراعکار تاجیکستان در 19مین آزمون و نمایشگاه بین‌المللی اختراعکاران زنان میباشد که از 16 تا 18 ایولی سال 2026 در شهر سئول جمهوری کره برگزار گردید. در این چهاربینی بین‌المللی 11 نفر زنان و بانوان اختراعکار تاجیک محصول اندیشه و زحمت خود را معرفی نموده با دستاوردهای ارزنده برگشتند. نمایندگان تاجیکستان در مجموع با 2 مدال طلا، 9 مدال نقره و 1 جایزه مخصوص سزاوار گردیدند. در ادامه چهاربینی بانوان اختراعکار تاجیک که در آزمون و نمایشگاه بین‌المللی شهر سئول نتیجه های نظررس به دست آوردند، از جانب وزارت رشد اقتصاد و سودا قدردانی شدند. موفقیت بانوان اختراعکار تاجیک در عرصه بین‌المللی دلیل آن است که در کشور برای رشد استعداد، ایجادکاری و نوآوری زمینه‌های مساعد فراهم آورده شدند. زنان اختراعکار تاجیکستان با اندیشه سازنده و اقتدار ذهنی خود در پیشرفت علم و تکنیک و اقتصاد ملی سهمی ارزنده می‌گذارند. در شرایط تغییریابی اقلیم و افزایش طلبات به نیروی برق، رشد انرژی سبز یکی از سمت‌های مهم تامین رشد استوار اقتصادی و حفظ محیط زیست به حساب می‌رود. استفاده منبع‌های برقرار شونده انرژی از جمله نیروی آفتاب، باد و آب امکان می‌دهد که ذخیره‌های طبیعی ثمرناک استفاده شده تأثیر منفی به محیط زیست کاهش داده شود. تاجیکستان دارای امکانیت‌های فراوان استفاده منبع‌های انرژی برقرار شونده میباشد. در برابر رشد گیدروانرژتیکا، تطبیق لایحه‌های نیروگاه آفتابی و دیگر منبع‌های تازه انرژی برای دیورسیفیکاسیای نظام انرژتیکی، بلند برداشتن استواری تامینات و فراهم آوردن زمینه رشد اقتصادی سبز مساعدت می‌نماید. در تاجیکستان رشد انرژتیکای سبز و استفاده منبع‌های برقرارشونده انرژی به یکی از سمت‌های مهم سیاست انرژتیکی کشور تبدیل یافته است. با استفاده از امکانات‌های فراوان آبی، آفتابی و دیگر ذخیره‌های طبیعی در جمهوری برای زیاد نمودن استحصال نیروی برق از جهت اکولوژی تازه کارهای مهم برآورده مانده می‌شوند. امروز قسم اساسی نیروی برق تاجیکستان از حساب نیروگاه‌های برقی آبی استحصال می‌شود. در برابر این برای رشد منبع‌های نو انرژی از جمله نیروی آفتابی و باد لایحه‌های گوناگون عملی می‌شوند. توجه به انرژی آفتابی مخصوصاً مهم است، زیرا تاجیکستان روزهای زیادی آفتابی داشته برای استفاده پانل‌های آفتابی امکانات‌های مساعد فراهم می‌باشد. بنیاد نیروگاه‌های آفتابی و رشد دیگر منبع‌های برقرار شونده انرژی با زیاد شدن اقتدار استحصالی نیروی برق، بهتر گردیدن تامینات انرژتیکی و کاهش وابستگی از منبع‌های عنعنوی انرژی مساعدت می‌کند. انرژی سبز اهمیت مهم اکولوژی نیز دارد. استفاده آن برای کاهش دادن پرتاب‌های ضررآور، حفظ محیط زیست و استفاده عاقلانه ذخیره‌های طبیعی مساعدت می‌نماید. از این رو رشد انرژتیکی تازه نه تنها برای ساحه‌های انرژتیک بلکه برای اقتصادیات و رشد استوار کشور نیز مهم میباشد. تاجیکستان با تکیه بر ذخیره‌های آبی و امکانات‌های آفتاب و باد تلاش دارد که اقتدار انرژتیکی خود را باز هم افزایش دهد. عملی نمودن لایحه‌های نو در این سمت میتواند در آینده استحصال نیروی برق سبز را زیاد نموده برای تحکیم استقلالیت انرژتیکی کشور زمینه استوار فراهم سازد. تاجیکستان دارای اقتدار بزرگ گیدروانرژتیکی بوده. موافق معلومات رسمی اقتدار سالانه نیروی برق آبی کشور تقریباً 527 میلیارد کیلووات ساعت ارزیابی می شود. با وجود این تا امروز تنها قسمی نسبتاً کمی این ذخیره‌ها استفاده شدند. از این رو بنیاد و تجدید نیروگاه‌های برقی آبی یکی از راه‌های مهم افزایش استحصال برق تازه به حساب می رود. همین طور رشد انرژتیکی سبز قدمی مهم در راه استفاده ثمرناک ذخیره‌های طبیعی، حفظ محیط زیست و تامین رشد استواری تاجیکستان به حساب می رود. дар ноҳияи рашт бунёди мактаби президентӣ бо суръату сифати баланд ҷараён дорад. сокинон бунёди ин муассисаи таълимиро нишонаи таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон нисбат ба рушди соҳаи маориф махсусан дар манотиқи кӯҳистони кишвар маънидод мекунанд. дар доираи тадбирҳои созандагию ободонӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи рашт сохтмони мактаби президентӣ идома дорад. муассисаи мазкур бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоиди таълиму тарбия барои хонандагон бунёд гардида баъде ба истифода додан бо синфхонаҳои барҳаво, озмоишгоҳҳои муосир, толорҳои таълимӣ ва дигар иншиоти зарурӣ таъмин хоҳад шуд. мактаби президентӣ барои 600 хонанда пешбинӣ гардида бо маблағгузории дирексияи сохтмонии иншоотии ҳукуматии дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии тоҷикистон идома дорад.
انی زمان در این انشاءات کارهای ساختمانی با جلب متخصصان و ساختمانچون صاحب تجربه ادامه داشته برای سری وقت و با صفت بلند به انجام رساندن کارهای بنیادی تدبیرهای ضروری عملی می شوند. بنیاد چنین مؤسسه‌های تعلیمی قدم مهم در سمت رشد ساحه معارف، بلند برداشتن صفت تعلیم و فراهم آوردن شرایط مناسب برای نسل نورست به حساب می رود. نقشه بنیاد و تعمیر و از نوسازی بنا و انشاءات جشنی در ناحیه میر سید علی حمدانی پوره و برزیاد اجرا گردیده. روند عملی سازی هدفهای سازنده و آمادگی ها به جشن مهم ملی 35 سالگی استقلال دولتی ادامه دارد. در همین زمینه با تشبث و سهمگذاری های ساکنان محلی کارهای تجدید و برقرارسازی راههای اتومبیلگرد و تعمیر و بنیاد انشاءات تعیناتی گوناگون در مرکز و جماعت دهاتی دوردست مرامی تازه کسب کرده است. ادامه موضوع در گزارشی همکارانی ما. در ناحیه میرسید علی حمدانی کارهای سازندگی و آبادانی به افتخار 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان با مرام ادامه دارند. در این زمینه به رشد اینفراساختور دهات بخصوص بنیاد و تجدید راههای ماشینگرد محلی نیز توجه خاص ظاهر می‌گردد. دوام 5 سال اخیر در ناحیه با عملی سازی هدفهای سازنده و رواج دادن تدبیرهای آبادانی تا دوردستترین دهات ناحیه سیمای ادانه گرفته شرایط بهتری کار و زندگی برای ساکنان فراهم گردیده است. در اجرای این کارهای مهم سازنده نقش کارمندان مؤسسه دولتی نگهداری راههای اتومبیلگرد ناحیه نظررس میباشد. با استفاده از تکنیک و مکانیزم‌های صحوی و جلب متخصصان ورزیده کارهای راهسازی طبق طلبات معاصر به راه مانده شده با صفت و استواری راههای تجدید شونده توجه مخصوص ظاهر کرده می شود. در ناحیه میر سید علی حمدانی در 5 سال اخیر 69 کیلومتر راههای محلی و جمهوری منفرش کرده و استفاده داده شده است. تا 6 ماه سال 2026 11 کیلومتر از حساب صاحبکاران اهل جماعتچگی مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه جلب تکنیک و تجهیزات مؤسسه دولتی نگهداری راهها منفرش کرده و استفاده داده شده. هر یک انشاءات بنیادگردیده، راه نوسازی شده و هر اقدام سازنده قدم استوار در راه آبادی وطن و تامین زندگی با سعادت مردم است. آمادگی ها به تجلیل 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در ناحیه با روحیه بلند وطن دوستی، سرجمی و عزم و اراده سازنده ادامه دارد. صنعت استخراج معدن یکی از سمت‌های مهم رشد اقتصادی ملی به حساب رفته در تحکیم اقتدار استحصالی، فراهم آوردن جایهای نویکاری و استفاده ثمرناک ذخیره‌های طبیعی کشور نقش مهم دارد. در این روند فعالیت کارخانه‌های استخراجی از جمله جمعیت دارای مسئولیت محدود اوستا اودینا اهمیت خاصه کسب می‌نماید. جمعیت دارای مسئولیت محدود اوستا اودینا دارای حقوق گذراندن کارهای آموزش گیالوگی بوده در جماعت دهات شگنای ناحیه خاولینگ فعالیت می‌نماید. این کارگاه یکی از کارخانه‌های استحصالی منطقه به حساب رفته در سمت استفاده ذخیره‌های موجوده و رشد استحصالات وطنی فعالیت نظررس انجام می‌دهد. سمت اساسی فعالیت کارخانه استحصال قمهای زردار یا استخراج طلا میباشد. در کارخانه عین زمان تقریبا 150 نفر به فعالیت مهنتی جلب گردیدند. فراهم آوردن چنین شماره زیادی جایهای کاری برای ساکنان محلی اهمیت مهم داشته به تامین شغل اهالی و بلند گردیدن سطح درآمد عائله‌ها مساعدت می‌نماید. روند استخراج و کارکرد قمهای طلادار از یک چند مرحله عبارت بوده. در هر یک مرحله استفاده تکنیک تجهیزات و قوه کاری صاحب اختصاص ضرور میباشد. از جمله کارهای استخراجی، انتقال اشیاء خام، آماده سازی آن برای کارکرد، جداکنی مواد دارای ذره‌های طلا و کارکرد منبعه کنسنترات از جمله کارهای مهم استحصالی به حساب می‌روند. ثمرناک و پیوسته به راه ماندن این روندها برای بلند برداشتن حاصلناکی استحصالات اهمیتی کلان دارد. کارخانه ما در زیاده 150 نفر کارگر داریم. تکنیکات 2 عدد تکنیک‌های نوای. ما در یک روز 10-12 هزار خاک بیکاره را میبریم. کوب میبریم اونجا اطفال پرتوگاده میپرتو. چقری کاررمو 170 مترای 100 متری دیگه پهمیای 170 متر چقری را تشکیل میکنه. 100 متر ما اگر اینا قوتگشایی نکنیم ته در روما نمیتونیم و کدوم خاطر به خاطر که اگر یا نکنیم این مغرنبه همه تای خاک میمونه.
ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди боғбунёд ҳам дар ҷамоати шугнови ноҳияи ховалинг фаъолияти босамар дошта, яке аз субъектҳои истеҳсолии минтақа ба ҳисоб рафта фаъолияти худро асосан дар самти истихроҷ ва коркарди қумҳои тиллодор ба роҳ мондааст. самти мазкур аз ҷумлаи фаъолияти истеҳсолии дорои аҳамияти иқтисодӣ буда, истифодаи захираҳои табиӣ, ташкили ҷойҳои корӣ ва рушди фаъолияти истеҳсолиро дар минтақа таъмин менамояд. дар корхона тақрибан 150 нафар корманд ба фаъолияти меҳнатӣ ҷалб гардиданд. дар ҷараёни фаъолияти истеҳсолӣ ашёи хоми дорои зарраҳои тиллоӣ аз қаъри замин ё қабатҳои дорои захираҳои маъданӣ гирифта шуда барои коркарди минбаъда омода карда мешавад. баъдан тавассути равандҳои дахлдори технологӣ маводи дорои тилло коркард гардида зарраҳо ва консентратти тилло аз дигар ҷузъҳои қум ва маводи минералӣ ҷудо карда мешаванд. дар ҷамъияти боғбунёд имрӯзҳо дар ду басти корӣ 150 нафар мутахассис кору фаъолият намуда ба маоши хуб таъмин мебошанд. саҳми ҷамъияти мо дар ободонии кишвар назаррас аст. истеҳсоли тилло ва коркарди ашёи тиллодор дар маҷмӯъ барои иқтисодиёт аҳамияти махсус дорад. истифодаи захираҳои табиии дохилӣ ва бароҳмондани коркарди онҳо дар дохили кишвар метавонад ба рушди истеҳсолоти ватанӣ ва истифодаи самараноки имкониятҳои мавҷудаи минтақа мусоидат намояд. дар ин замина фаъолияти корхона метавонад дар рушди иқтидори истеҳсолии ноҳияи ховалинг ва зиёд намудани саҳми соҳаи истихроҷ дар иқтисоди миллӣ нақши муайян дошта бошад. дар доираи корҳои ободониву созандагӣ бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар идомаи марафони созандагӣ 50 рӯз ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз дар шоҳрои асосии даромадгоҳи шаҳри Душанбе аз самти шаҳри Ваҳдат ҳашари дастаҷамона баргузор гардид. марафони созандагӣ 50 рӯз ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар 49 маҳаллаи ҳудуди ноҳияи Шоҳмансур бо мақсади вусъат бахшидан ба корҳои ободониву созандагӣ, беҳтар намудани ҳолати санитарӣ ва боз ҳам зебои обод гардонидани муҳити зист роҳандозӣ гардидааст. чорабинии имрӯза низ идомаи ҳамин иқдоми созанда буда бо ташаббуси Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Шоҳмансур баргузор шуд. дар ҳашар фаъолони ҳизб, сокинони маҳалла, ҷавонон ва намояндагони ташкилоту муассисаҳои ноҳия фаъолона иштирок намуда дар корҳои тозагию ободонӣ саҳм гузоштанд. иштирокчиён гирду атрофи маҳалла, кӯчаву роҳравҳо ва қитъаҳои муайяншударо аз партовҳо тоза намуда барои беҳтар намудани ҳолати санитарӣ ва зебои обод гардонидани муҳити зист корҳои заруриро анҷом доданд. ҳамзамон дар доираи корҳои созандагӣ дар шоҳрои асосии даромадгоҳи шаҳри Душанбе аз самти шаҳри Ваҳдат шиёру овозаҳои тараннумкунандаи арзишҳои миллӣ насб гардида, парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон низ барафрохта шуд. баргузории чунин иқдомҳои дастаҷамона дар арафаи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва таҳкими рӯҳияи созандагӣ, баландбардоштани масъулияти шаҳрвандӣ, тарғиби фарҳанги тозагию ободонӣ ва эҳтиром ба арзишҳои миллӣ мусоидат менамояд. марафони созандагӣ 50 рӯз ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон то таҷлили ин ҷашни фархунда идома ёфта, тамоми 49 маҳаллаи ноҳияи Шоҳмансурро фаро мегирад. иқдоми мазкур ба таҳкими фарҳанги шаҳрнишинӣ, ҳифзи муҳити зист ва ҷалби бештари сокинон ба корҳои ободониву созандагӣ равона гардидааст. аъзои фаъоли Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон, сокинони маҳалла ва намояндагони ташкилоту муассисаҳо бо иштироки фаъолонаи худ дар чунин корҳои ҷамъиятӣ дар ободии маҳалли зист ва боз ҳам зебои гулгулшуфон гардонидани пойтахти мамлакат саҳми арзанда мегузоранд. шанбегии дастаҷамона, иқдоми шаҳрвандӣ баҳри маҳаллаи ободу тоза, муҳити солим ва пойтахти зебо. дар вазорати рушди иқтисод ва савдои ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба оғози татбиқи лоиҳаи тақвияти рақамикунонии вазифаҳои давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиш дойр гардид. татбиқи ин лоиҳа метавонад барои такмили идоракунии давлатӣ, баландбардоштани самаранокии равандҳои корӣ ва истифодаи васеъи технологияҳои рақамӣ дар фаъолияти вазорати рушди иқтисод ва савдо заминаи мусоид фароҳам орад. баъд аз иштирок дар Олимпиадаи байналмилалӣ аз фани забони англисӣ хонандагони тоҷик бо медалҳо ба ватан баргаштанд. ғолибонро дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе омӯзгорону ҳамсабақон ва наздикону пайвандон истиқбол гирифтанд.
олимпиадаи байналмилалии уқуби наврас яке аз майдонҳои рақобати хонандагон дар самтҳои забони англисӣ, навиш, баҳс, дониш ва малакаҳои зеҳнӣ ба ҳисоб меравад. имсол дар он намояндагони 61 давлати дунё иштирок карданд. хонандагони мактаби байналмилалии президентӣ ки дар ин олимпиада тоҷикистонро намояндагӣ мекарданд, 1 медали тилло, 3 медали нуқра ва 4 медали биринҷиро соҳиб шуданд. ман дар байни 61 давлат ҷои якумро гирифта хеле